ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. дӯстони меҳрубон, имрӯз анамин яке аз подписчикони мо дар бораи ороиши киртаҳо хоҳиш кардагӣ буданд бисёр. Барои ҳамо ман имрӯз бозор рафтагӣ ки набудам, ман хел кӯшиш кардам ки дар бораи намин намудои киртаҳо, украшения чӣ хеле меган ороиши анам киртаҳо камакак шуморо нишон диҳам, гап занам. Ана якумги киртара дида бидед чӣ қадр хушрӯ буданай. Диюм кирта иҷа чанд намуд амин ороишои киртои атласай. Барои ҳамон ма шумо давзи нишон метим. Ана сангчоша бинед чӣ хеле ҳозир ороиш мекунанд анами киртаҳора, киртаҳои наврӯзира бинед. Инай остиншай, и кирта пешакаш. Анамино киртаҳо ҳар хелай духтуш 50 сумеша, 100 сумеша анами ороишош, барое ки анамин сангчое ки дар пеши кирта мегузоранд ҳами қиматтара. Як донаша 1 сум 2 сум мехари калоноша. Баъзан меша 4 сомона дора, 5 сомона дора. Аз анамин сабаб анамино қиматтарак меғалтанд. Ана ин намуд ороиша бинед дар киртаи атлас. Аз ду тараф бинед бо ана хел ласт мондагиай даи атлас. Чӣ қадр хушрӯ кардиян. Ана шахсое ки мехоҳанд як идеяи нав, ягон намуд, ана бинед ороиши киртаи атлас. Оз дигар намудошам нишон метиҳам. Чӣ хеле ки гуфтам аз сабаби ман имрӯз бозор ки рафтагӣ набудам, ами канал бе видео намона гуфта ман амин чизора пешниҳод карда истодам. Ана ин намуда бинед варатникдор. Рости дӯстони азиз, чанд нафар хоҳиш карда буданд ки духти ами киртаҳора нишон диҳед. Дӯстони азиз, ман дузанда нестам. Ман инҷа ки амин яке аз амин дӯстонам, яке аз дугонаҳоам ки дузандагӣ мекунанд, барои ҳамо омада ороиши киртаҳора пешниҳоди шумо мекунам. Аз ана ин бинед. Бинед чӣ қадар хушрӯ. Ира дар комбахт кардагӣ ҳастанд ана ин ороишота. Ана дӯстони азиз, анами ороишора ҳам духтагишам ҳаст. Мисол медузанд, баъд бо клей мекунанд. Ира ҳам дузандаҳо, шахсоне ки ба ҳамин корҳо машғуланд, чун медонанд чӣ хеле ҳами ороишора чӣ гӯям тартиб метиҳанд. ана бинед чӣ қадар хушрӯанд ино. Барои киртаҳои мисол ягон ҷо рафтан, барои киртаҳои тӯйӣ, барои арӯсакҳо анам хеле ороишо тайёр мекунанд. И киртаҳо ози тайёр нестанд, остинашон часпондагӣ нест, фақат ороиш кардагӣ аст. Ана и пешаки киртара бинед гили чӣ қадар нозук, хеле нозук сохта шудагиай. Ана бинед чӣ хеле хушрӯвакай. Ана ин намуд аст. Дар ин намуд анами вай атлас пешакаш утюг меган. Бо дузандаҳо худшон медонанд ҳамин пешакҳо чӣ ном доранд. Ҳамин намуд пораҳо бо аз анамин утюг дар киртаи сариям кардагӣ аст. Турӣ ози ваям аз шумода нишон метиҳам. Бинед дар рӯ кирта бо чӣ хеле гул кардагиай, гулкорӣ кардагиай ҳамин пеши киртара. Ана бинед дар инҷа бо гирдош дигар хелай ина украшениро бинед чӣ қадр хушрӯ омадагиай анами киртаода. Ира бо агар остиншам кунӣ аҷоиб меояд. ина шахсое ки мехоҳед марҳамат тамошо кунед. Касоне ки хичон мустақилона амин украшени карданӣ ҳастанд бинанд. Ана дӯстони азиз, ман инами як намуд атласа шумода нишон метиҳам. И атлас ҳамчун ваяй штапел боринай пиллагӣ, атласи пиллагӣ. Ара бинед ам хеле духтагиам. Метри ами атлас 25 сомон будай. Ёкунед чӣ қадр хушрӯвай. баъд ами оддӣ карда духтагӣ ҳастай. Пешаки кирта утюгай. ҳамин намуди кирта пешака утюг мегуфтиям. баъдам хеле шерӯзак мондагӣ ҳастай. ира барои зани калон ами киртара духтагӣ ҳастанд. ира бинед остинош чӣ хеле хушрӯ омадагиай ами кирта. ози ман бо як намуди дигар. ана ин намудам бинед. иям паплини атласиай, ами пиллагиай. иям хеле салқинай, ҳаво медрояй ин намуд атласда.
анамин либосвориш 250-300 сомон буда ямин намуд атласа иравзи духтагӣ нестам. барои ҳама ман хостам шумодам хеле нишон тиём материалша касое ки мисол харидорӣ кардан мехоҳед атлас ана бинед барои тобистона анамин намудо нағзан. ана иҷа дӯстони азиз ман мехоҳам ҳамин киртоие ки якчанд боре ки дар магазини худам дорам шумода пешниҳод кунам нишон тиём нархоша гап занам барое ки ҳози вай бор надор вай нест бозор ки рафтагӣ нестам видеом дарозтар шава гуфтам шумода камакак ҳамин борорам нишон метиҳам. ана ин намуд кирта ҳастай и кирта 130-140 сомон фурӯхта меша бозорда материалаш хушрӯай. ана касе ки мехоҳа рафта аз бозор аз корвон харидорӣ кунед материалаш нағзай. и барои тарафҳои мисол ҷои хунук созай аз тоҷикистонда бошад аллакай баҳор омад аллакай тобистон омад гӯем мешава барое ки бисёриҳо таги кирта гаштагӣ ҳастанд. набинед чӣ хеле и ҳамин рангаш коричневия. ана ин намуд киртаи русӣ дорум ман бо барои фурӯш овардагӣ ҳастам. набинед инам бисёр ҳамин ваёи ман клиентои ман чӣ хеле ки меган аммо интихоб карда будан дархост карда будам барои магазини худам ҳамира барои ҳамуно овардагӣ ҳастам. остинош турай қадаш калтаяй и кирта 110 сомонай. материалаш материали резинкаи тунук истеҳсоли бишкекай и аз ин чанд ранг оварда будам ҳози фақат як ранг мондагӣ ҳаст. аз ин рангҳои сиёҳ буд бардовӣ буд ҳози фақат анами фиолетовӣ мондагиай. бо ана ин намуд ҳаст. ана ин намуд ранги сабзай аз инам чанд ранг доштам ҳози фақат ам як ранг мондагӣ ҳастай. и кирта 85 сомонай. мо доставка надорем дӯстони азиз касе тамошодора агар хоҳад заказ кардан доставка надорем. и фақат чӣ хеле ки гуфтам барои видеом камакак дарозтар шава гуфта ман ҳаминора пешниҳоди шумо карда истодаам. ана бинед чӣ қадр хушрӯвад. ин сабукай материалаш гирбишинай ҳамин намуд киртара материалаш гирбишинай қадаш калтаяй. ана ин намуд бо киртаи тобистона ман овардагиам полосатый спортивный. ана бинед и кирта 80 сомонай. баъд ана инора энай бором омадагӣ буд пештарак ино начос доранд дӯстони азиз ёра аллакай ва ёш харидорош кам шидагӣ ҳаст. ҳози чанд намуди дигарам нишон метиҳам. чӣ хеле ки навма гуфтам иҷа тоҷикистон беҳад гарм шидагӣ айни ҳол ва анамин талаботи анамин намуд борҳо кам шидагӣ ҳаст барое ки ино камакак вай доранд аз дарун начос доранд. барои ҳамон ана ман хостам шумо да намудшона нишон диҳам чӣ хел намуд боро дорем мо свитшото дорем. ана и сиёҳай дидед аз ана и розви ҳаст ино хушрӯванд. аминора ами вақте ман оварда будам 2 моҳ пештарак бисёр буданд бисёртар ами ваё гирифтан наврасо бисёртар гирифтан аз амино. баъд ана ин намуд жимпирчо чанд намуд буд ҳозир аз ин 2 ранг монд. ана ин бори усоламай баъд аз ана ино буд свитшото аз янаминоям чанд рангӣ буданд. ино акн то охири моҳ ҳама мемонам агар дигар нагирифтан баъд оҳиста оҳиста борои тунук мемонам ҷои ёда мисол майкаву футболкаву дигароша бо барои муштариҳои ҳамин ваё мағозачаи худам пешниҳод мекунам. ана ин намуд ваё доштум гӯшпорчаву барои 4 чилик чала дора. бинед ҳар намуд ами гӯшпорчаҳо кати бо чалаш пешниҳод карда шудагай. дидед аз анамин аз индиски магазин ма гирифтагӣ будам ҷое ки бижутериёям хеле ҳар намуд индиски мефурӯхтанд аз амҷо овардагӣ ҳастам аминора барои фурӯш. ана бинед
нархи ҳамин 12 сомона, 4 чалаву 4 гӯшбордора Шанел. Анамин буд имрӯза видеои мо, дӯстони азиз. Касоне бо мо буданд, сарбаланд.